салом алайкум дӯстони азиз. муроҷиат ба шахсони бедокумент. Кадомед ки документ надорен, бародармо шаҳриёр мушкилиш мора имрӯз ба амри худо, аввалаш худованда осон мегардонад. ҳатман муроҷиат кунед. шаҳриёрҷон бародар 6 моҳ пеш мо рекламаш карда будем, мардум давол небуд. Бо чанд бародаро пурсиданд ки ака амура чӣ хеҳуем. мо имрӯз номерошо бо видео мекунем, мақсад ба хотире ки шумо мушкилотон осон шавад. 1 сол метонен ба снес ки билети ҳамун бигарден. Кадом шахсоне ки документ надорен. Боқи сарбаланд хонавобод зинда ва саломат. лайк, подписаться, поделиться фаромӯш накунен. ҳатман занг занен айноми канали Коля Таҷик. Кадомеда ки дар кор аст. Кадомеда ки дар кор нестай, хоҳиш мекунам як одами ки мақсад зайни тай кор дора бедарака ғамш натен. Дӯсто 6 моҳ пеш мо амра реклама кардем, то ба ҳозира ягон залб нашда. боварӣ комил кати мардум рафта гирифтестанд. Зинда ва саломат дар фанои Аллоҳи меҳрубон. Тамоми блогеро амра реклама кардаги. Ина инстаграмш ҳам мемонем, будуроем бибинем дар инстаграмш ки чанд блогер амра реклама кардаги.